Ассалому алейкум, ҳамёрони азиз. Имрӯз рӯзи 16 марти соли 2021 гурӯҳи Ангур ва боғ боз мақсад гузоштем, ки як навори дигар, навори таҷрибавӣ гирифта ба шумо нишон диҳем. Ман гурӯҳи Ангур ва боғро таъсис додам бо мақсади он ки ин гурӯҳ таҷрибавӣ шавад, ман таҷриба кунам, ба халқ, ба ҷавонмардон нишон диҳам, ки чӣ хел мо тараққиёт, ташвиқот, пешравии хоҷагии дехониро, хоҷагиҳоро ба шумо нишон диҳам. Ман бисёр таҷриба гузарондагӣ ҳастам. Аз таҷрибаҳои худам, таҷрибаҳои ман таҷрибаҳои манфиам буд, мусбиам буд. Ана имрӯз ман таҷриба гузаронда ба шумо нишон медиҳам, ки чӣ хел дар даруни кокосови стружка, торф гуфта мефурӯшанд, ман қаламчаҳои ангурро решадор карда, минбаъд дар сатҳичаи бақлашка шинонда тобистон ба хоҳишмандон диҳам. Ана ин кокосови стружка, ин нам кардагӣ, мана обаш рехт, ин тар, бисёр хоҳишмандон аз ман илтимос карда ниҳоли ангур пурсидан. Азбаски ниҳолҳои ман тамом шуд, ман мақсад гузоштам, ки ба онҳо ҳамин сол ниҳол карда тиям, ба охири моҳи май, аввали июн, бо роҳи решакунонӣ дар дохили торф ва дар сатҳича шинондан ё ки дар бақлашка шинонданро ба онҳо додам. Ман 4 навъро дар инҷо қаламча кардам. Пеш аз қаламча кардан чӣ кор кардам? Ман карнивинро гирифтам, як пакети 5 грамма, дар 2 литр об маҳлул кардам ва ҳамин қаламчаҳо 2 рӯз дар даруни ҳамин маҳлули карнивин истодагӣ буд. имрӯз гирифта дар даруни кокосови стружкаи нам ҷойгир кардам ва даҳни тиреза мемонем, ки то инҳо барг кунанд. Ино як мода барг не, ҳам реша кунанд, ҳам барг. тибқи дастурамалҳо ман бояд таги инро аввал гарм кунам, ки аввал реша гираду баъд барг кунад, лекин барои вай бисёр меҳнату азобҳо дар кор намекунаму таҷрибаи ман нишон додагӣ аст, ки ҳамин хелам аввал барг мекунад, баъд реша мегирад. Ягон мушкилӣ надорад. ёдатон бошад 6 март ман дар даруни ҳамин банка монда ба шумо нишон додагӣ будам, ки ман дар даруни ҳамин қаламча реша мекунонам. Мана баргашта бинед, аллакай баргкунид даромад. 6 март 10 рӯз шуд, лекин ҳоли реша надорад. лекин ин дар карнивин набуд, ин дар оби тоза. Инам таҷриба мебинем, ин дар оби тоза чанд рӯза реша мегираду карнивинаш чанд рӯза реша мегирад. Ва ман вақте ки реша гирифту барг кард ва муҳлати баъд бақлашка гузарондан омад, боз навор гирифта ба шумо нишон медиҳам, ки чӣ хел ман дар кадом хок, чӣ намуд хокда гирифта ва решадор мекунам. дар ин ҷо ҳаст навъи шоҳона, навъи маникюр фингер, навъи алвика ва пёстри. шоҳонаву маникюр фингераш ба шумо ҳаматон шинос аст, лекин алвика ва пёстри шинос нест. Алвикаш ин ангури сиёҳе, ки чени олу калон калон мешавад. ино дар Тоҷикистон нест, дар ҳавлӣ ман бастам мисол чашидем. ангури ширин бо мазза калон калон, ҳамин 2 дона ангури победае ки дар регар ҳаст калон калон, 2 донаи ҳавая монда қатъи 1 донаи ин баробар бад мешавад. ангури пёстри пешпазак, донаш майдатар, ҳамин як 4, 5, 6 кишмиши майдаи мо мебурояд, сурх, маззаи ананас дорад. мана ина ҳам ман ниҳол мекунам, барое ки талабгорош бисёр буд, мара илтимос кардан, манам ина сухана нашикаста сухани онҳоро ҳамин корро карда метиҳам. бо ҳамин дар паноҳи худо бошед. оянда бо ман ба шумо чӣ шудагӣ ҳаминро нишон медиҳам. боз як чиз дигар фаромӯш накунам гӯям, шумо навор маъқул шуда бошад лайк монед, ёру рафиқотонро гӯед ба гурӯҳи Ангур ва боғ обуна шаванд, чунки ман ба наздикии як таҷрибаи бисёр шавқовар мегузаронам. тарбузро дар чӯбкаду пайванд мекунам.
ولی من نشینم دیم و همش نشون میتیم تربوز رو در چوکادو پیوند میکنم خدا خواهد رایشم باید شود بعد میبینیم تربوز در چوکادو چقدر میشود در پناه خدا باشید